салом алейкум бинандагони гиромӣ. нашри навбатии барномаи иттилоотии ахборо аз телевизиони тоҷикистон мустақиман манзури шумо менамоем. дар студия Наргиз Шарифзода. صبح امروز سفر کاری اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان به ولایت ختلان آغاز گردید. پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان را در فرودگاه بین المللی باختر راهبریت و ساکنان ولایت ختلان صمیمانه استقبال گرفتند. 23 март асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо сафари корӣ ва бо мақсади иштирок дар маросими ифтитоҳи як қатор иншооти дорои таъиноти гуногун ба вилояти хатлон ташриф оварданд. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмонро дар фурудгоҳи байналмилалии бохтар роҳбарияти вилояти хатлон истиқбол гирифтанд. ёдовар мешавем ки хатлон аз калонтарин вилоятҳо дар мамлакат буда дар замони соҳибистиқлолии ватан бо дастгирӣ ва таваҷҷӯҳи бевоситаи президенти маҳбуби кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба дастовардҳои зиёд дар тамоми бахшҳо ноил гардидааст. имрӯзҳо фазои идонаи наврӯзӣ дар тамоми шаҳру ноҳияҳои вилоят танинандоз буда сокинон бо шукргузорӣ аз сулҳу оромии ватан ин ҷашни ҷаҳониро бо дастовардҳои меҳнатӣ дар тамоми бахшҳо истиқбол мегиранд. امروز اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در جماعت دهات بوستان قلعه بزرگترین کارخانه روغنبراری جمعیت دارای مسئولیت محدود کارخانه استحصالی گنج را که از جانب صاحبکاران محلی در میدان 1 هکتار ساخته شده است آغاز رسمی بخشیدند. اثنای شناسایی با روند استحصالات پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان با مسئولان کارخانه برای افزون نمودن حجم محصولات، تأسیس جایهای نویکاری و تامین بازار داخلی با روغنی رستنی که بیشتر از خارج کشور وارد کرده می شود مصلحت‌های مفید دادند. گزارش خبرنگاران ما از مراسم افتتاح کارخانه مذکور. روزی 23 март اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با سفر کاری به ناحیه کوشانیان ولایت ختلان تشریف آوردند. سرور دولت محترم امامعلی رحمان را ساکنان ناحیه کوشانیان با صمیمیت خاص استقبال گرفتند. رشکی تو داره پروین مایده قدم نهاده رشکی تو داره پروین کر تشکل گلینه با خنده شرینه کر تشکل گلینه با خنده شرینه ریمال با اوزه بنده ماروخی نازنینه ریمال با اوزه بنده ماروخی نازنینه. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ҷамоати деҳоти бӯстонқалъаи ноҳияи кушониён ба фаъолияти бузургтарин корхонаи равғанбарорӣ ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди корхонаи истеҳсолии ганҷ ки аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ дар майдони 1 гектар сохта шудааст оғози расмӣ бахшиданд.
ба президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иттилоъ дода шуд ки корхонаи мазкур бо харҷи беш аз 8.5 миллион сомонӣ бунёд гардида иқтидори солонаи он коркарди 35 000 тонна офтобпарасту зағир ва рапсу мазҳар, истеҳсоли 10 000 тонна равғани растанӣ ва 21 000 тонна кунҷора мебошад. дар ин ҷо 40 нафар сокини маҳаллӣ бо ҷои кори доимӣ таъмин гардида барои истеҳсоли равғани растанӣ аз Федератсияи Россия ва Чехия пешрафтатарин технология оварда васлу насб карда шудааст ки айни замон назираш дар кишварҳои минтақа вуҷуд надорад. ёдовар мешавем ки имрӯзҳо корхонаҳои бузурги фаъолияткунандаи соҳа танҳо аз пунбадона равған истеҳсол мекунанд. то ин замон истеҳсоли равған аз офтобпараст, зағир, рапс ва мазҳар дар ҳаҷми кам дар коргоҳҳои хурд ба роҳ монда шуда талаботи бозор асосан аз ҳисоби маҳсулоти воридотӣ таъмин карда мешавад. дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди корхонаи истеҳсолии ганҷ раванди истеҳсолот асосан аз чанд марҳила ба монанди ҷабиши сард, софкунӣ, безараргардонӣ, ширинкунӣ ва банду басти зарфҳои гуногун ҳаҷми равған ки аз 2 то 5 литрро дар бар мегирад иборат буда маҳсулоти тавлидшуда аз лиҳози сифат ба стандартҳои ҷаҳонӣ ҷавобгӯ мебошад. ҷиҳати беҳтар намудани сифат ва мониторинги ҳаррӯзаи он дар дохили корхона озмоишгоҳи замонавӣ низ фаъолият дорад ки мутахассисони варзидаи соҳа бо истифода аз дастгоҳу таҷҳизоти муосир ба мутобиқат ва бехатарии маҳсулот баҳои воқеӣ медиҳанд. ёдовар мешавем ки растании зағир, рапс, мазҳар ва офтобпараст дар хоҷагиҳои кишоварзии шаҳру ноҳияҳои мамлакат парвариш ва истеҳсол карда мешавад, аммо аз ин ҳисоб наметавон талаботи корхонаро қонеъ кард. бо мақсади таъмини фаъолият қисми бештари ашёи хом аз ҷумҳурии Қазоқистон оварда шуда мавриди коркард қарор мегирад. дар ин корхона дар як вақт имконияти захираи беш аз 2000 тонна ашёи хом мавҷуд мебошад. аснои шиносоӣ бо раванди истеҳсолот пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба масъулони корхона барои афзун намудани ҳаҷми маҳсулот, таъсиси ҷойҳои навикорӣ ва таъмини бозори дохилӣ бо равғани растанӣ ки бештар аз хориҷи кишвар ворид карда мешавад маслиҳатҳои муфид доданд. ба таъкиди сарвари давлат бо таъсиси чунин корхонаҳо имконияти қонеъ намудани талаботи аҳолӣ бо равғани растанӣ мавҷуд аст ва соҳибкорон метавонанд бо истифода аз имтиёзҳои пешбинӣ намудаи ҳукумати мамлакат хатҳои нави технологиро ворид намуда истеҳсолоти ватаниро тақвият бахшанд. ба роҳбарияти вилояти Хатлон барои васеъ ба роҳ мондани кишти растаниҳои равғандиҳанда низ дастуру супоришҳои мушаххас дода шуд. дар робита ба ин масъулони корхона ҳам бобати харидории растаниҳои равғандиҳанда аз хоҷагидорон ҳавасманд мебошанд ва омодаанд ки ҷиҳати зиёд кардани кишти зироатҳои зикршуда ба кишоварзон кӯмаки молиявӣ расонанд. дар оянда бо таъмин намудани бозори дохилӣ равғани растанӣ ба ҷумҳурии исломии Афғонистон, Узбекистон ва дигар кишварҳои минтақа содирот карда мешавад. мутахассисони соҳа мегӯянд ба кор оғоз намудани корхонаи мазкур норасоии хӯроки паррандаро низ дар кишвар то андозае барҳам мезанад, зеро кунҷораи истеҳсолшуда ки дар таркибаш беш аз 6% равған дорад ба корхонаҳои соҳаи паррандапарварӣ бо нархи нисбатан арзон пешниҳод карда мешавад. ҳамзамон роҳбарияти ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди корхонаи истеҳсолии ганҷ уҳдадор шуданд ки дар дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат чунин корхонаи равғанбарориро бунёд намуда дар амалӣ гаштани ҳадафи чоруми миллӣ саноатикунонии босуръати мамлакат саҳм гузоранд. баъди ба истифода додани ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди корхонаи истеҳсолии ганҷ пешвои миллат бо намунаи молу маҳсулоти корхонаҳои саноатии вилояти Хатлон ки дар ин ҷо ба намоиш гузошта шуда буд шинос шуданд. иттилоъ дода шуд ки айни замон дар шаҳру ноҳияҳои вилоят 512 коргоҳу корхона ба истеҳсоли молу маҳсулот машғул буда дар таъмини бозори дохилӣ саҳмгузоранд. дар шаҳру ноҳияҳои вилоят асосан корхонаҳои азими коркарди пахта ва истеҳсоли маҳсулоти ширӣ, гӯшти, қаннодӣ, консерваи меваю сабзавот, равғани растанӣ, ранг, мебел, риштаи абрешимӣ, атлас, гӯшти мурғ ва ғайра фаъолият доранд ки имрӯзҳо молу маҳсулоташон ба Федератсияи Россия, Хитой, Қирғизистон, Қазоқистон, Узбекистон, Туркия, Афғонистон ва даҳҳо кишвари дигар содирот карда мешавад. таъкид карда шуд ки соли 2018 корхонаҳои саноатии вилояти Хатлон ба маблағи қариб 7.5 миллиард сомонӣ молу маҳсулот истеҳсол карданд.
ҳамчунин соли гузашта 74 корхонаи нав ба фаъолият оғоз намудааст ки зиёда аз 1000 нафар сокинони маҳаллӣ низ бо ҷойи кор таъмин шудаанд. то ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон беш аз 230 коргоҳу корхонаи нав мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешавад. امروز اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در شهر بختر با گذاشتن سنگ اساس به بنیاد ترمینال اتومبیلی مسافرکشی در مساحت 3 گکتار آغاز رسمی بخشیده با لایحه رشد نقلیات جمعیتی ولایت ختلان شناس گردیدند. 23 март асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар шаҳри бохтар бо гузоштани санги асос ба бунёди терминали автомобилии мусофиркашӣ дар масоҳати 3 гектар оғози расмӣ бахшида бо лоиҳаи рушди нақлиёти ҷамъиятии вилояти Хатлон шинос гардиданд. аснои муаррифии лоиҳаи мазкур иттилоъ дода шуд ки маблағи умумии пурӯҷа бештар аз $10 миллион амрикоиро дар бар мегирад ва он дар доираи ҳамкориҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо бонки аврупоӣ таҷдид ва рушд татбиқ хоҳад гардид. ҳадаф аз татбиқи ин лоиҳа ҷорӣ намудани хизматрасонии нақлиёти ҷамъиятии дохилишаҳрӣ ва наздишаҳрӣ бо истифода аз автобусҳои наву замонавӣ барои аҳолӣ ва меҳмонони шаҳри бохтар, левакан ва ноҳияҳои кушониёни вахш, баландбардоштани сифати хизматрасонии мусофиркашӣ, коҳиш додани ҳолати танбашавии нақлиёт дар роҳҳои мошингард ва беҳтар намудани вазъи экологӣ арзёбӣ карда шуд. президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни шиносоӣ бо лоиҳа ва суҳбат бо масъулин ҷиҳати татбиқи ҳадафмандонаи пурӯҷа ва истифодаи пурсамари маблағҳои ҷалбгардида таъкид доштанд. терминали автомобилии мусофиркашӣ дар қисмати ҷанубу ғарбии шаҳри бохтар дар шоҳраҳои бохтар кӯлоб сохта мешавад ки дар танзими ҳаракати воситаҳои нақлиёти ҷамъиятӣ ва осону сода гардидани рафту омади сокинону меҳмонон ба шаҳру ноҳияҳои атроф мусоидати фаъол хоҳад кард. сору дар рӯз мешавад ки аҳолии шаҳри бохтар ва шаҳру ноҳияҳое ки бо шаҳри бохтари вилояти Хатлон ҳамсарҳаданд аз набудани хизматрасонии нақлиёти ҷамъиятӣ танқисӣ мекашиданд. татбиқи лоиҳаи мазкур ба мо имконият медиҳад ки аҳолии шаҳри бохтар, левакан ва ноҳияҳои кушониону вахш бо ин намуди хизматрасонӣ таъмин карда шаванд. бартариятҳои лоиҳа дар он аст ки хизматрасонии бо сифат, бехатар ва аз ҷиҳати нарх нисбат ба дигар намуди хизматрасонии нақлиётҳои мусофиркаш арзонтар мебошад, қариб 1 баробар. инчунин ҷорӣ намудани чиптаҳои электронӣ дар назар аст. ду намуд чиптаи электронӣ ҷорӣ карда мешавад ки яке умумӣ ва дигаре имтиёзнок. чӣ хеле мо медонем ки тибқи қонунгузорӣ ба як гурӯҳ аҳолӣ имтиёзҳо дода шудаанд ки имрӯз онҳо аз ин имтиёзҳои худ бинобар бо сабаби мавҷуд набудани ин намуди хизматрасонӣ истифода бурда наметавонанд. инчунин автобусҳои замонавие ки ворид мешаванд онҳо бо таҷҳизотҳои махсус ҷозонда шудаанд ки барои маъюбон ва барои модарон ки бо аробачаҳо вориди автобус мешаванд таҷҳизот муайян муҳлати татбиқи лоиҳа 3 солро ташкил мекунад ки аз соли 2018 то 2021 муайян гаштааст. тавре зикр рафт бо иҷрои лоиҳаи мазкур ва бунёду мавриди истифода қарор гирифтани терминали замонавии автомобилии мусофиркашӣ дар маркази вилояти Хатлон шаҳри бохтар имкон даст хоҳад дод ки 150 нафар бо ҷои кори доимӣ таъмин ва ҷиҳати ҳалли мушкилоти сокинону меҳмонони шаҳр хатсайрҳои нави ҳаракати воситаҳои нақлиёти ҷамъиятӣ ба роҳ монда шавад. дар шаҳри бохтар феълан 5 муассиса дар соҳаи нақлиёт амал намуда шумораи умумии воситаҳои нақлиёт 5522 ададро дар бар мегирад ва ҳамарӯза аз роҳҳои ҳудуди он садҳо нафар ронандагони автомашинаҳои гуногун тамға истифода мекунанд. иброз шуд ки ворид намудани наздики 50 автобуси наву замонавӣ, ҷорӣ кардани низоми ҳамгироишудаи хариду фурӯши электронии билетҳою кортҳои мусофирбарӣ ки дар сатҳи беҳтар гардидани сифати хизматрасонӣ ба сокинону меҳмонон заминаи беҳтар дониста мешаванд аз қисматҳои асосии лоиҳаи рушди нақлиёти ҷамъиятии вилояти Хатлон мебошанд. боиси хушнудӣ аст ки бо дастгирии пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон корхонаи нави бохтар нақлиёти хизматрасон дар шаҳри бохтар ба фаъолият шурӯъ кард. ин ҳам бошад дар марҳилаи аввал ворид намудани 39 адад автобусҳои нави замонавӣ барои беҳбудӣ расондани сатҳи хизматрасонӣ дар шаҳри бохтар. зиёда аз 150 нафар ҷойҳои корӣ дар назар гирифта шудааст ки ин ҳам бошад барои мардум хеле
манфиатдор аст. ҷойҳои кори навӣ зиёд мешавад. боз дар марҳилаи дуюм боз нақшаҳо ҳаст ки боз аз 39 то 100 автобуса ворид намудан ба шаҳри Бухтар дар нақша дорем мо. шароитҳои бениҳоят хуб ҳам аз ҷиҳати экологӣ, ҳам аз ҷиҳати тамошавӣ дар роҳҳо, ҳама ҷиҳатҳо хеле хуб доранд. ضمن معرفی لایحه رشد نقلیات جمعیتی ولایت ختلان اطلاع داده شد که فعلا در دایره تدبیرهای آبادانی و سازندگی به استقبال 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در شهر باختر تعمیر و نوسازی راههای محلی و جمهوریوی ادامه داشته برای تنظیم حرکت واسطه‌های نقلیات شرایط بهتر فراهم آورده می شود. дар доираи сафари корӣ ба гурӯҳи шаҳру ноҳияҳои вилояти хатлон асосгузори солҳо ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба донишгоҳи давлатии бохтар ба номи носири хусрав ташриф оварда дар маросими мавриди истифодабарӣ қарор додани факултети сиёсат ва идораи давлатии донишгоҳ иштирок намуданд. пешвои миллатро донишҷӯёни ин муассисаи олии таълимӣ самимона истиқбол гирифтанд. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо шароити дар бинои нави таълимӣ муҳайё гардида шинос шуда бо донишҷӯён суҳбати гарму самимӣ анҷом доданд. хабар дода шуд ки ин бинои муҷаҳҳази таълимӣ тавассути маблағҳои донишгоҳи давлатии бохтар бунёд ва бо шароити муосири таълимиву таҷҳизоти замонавӣ таъмин карда шуд. барои сохтмону ҷиҳозонидани бинои чорошиёнаи факултети сиёсат ва идораи давлатии донишгоҳи мазкур бештар аз 6 миллион сомонӣ харҷ шуда он дар муҳлати кӯтоҳ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. бояд гуфт ки ин муассисаи давлатии таълимии донишгоҳи давлатии бохтар ба номи носири хусрав яке аз калонтарин таълимгоҳи олии касбӣ дар вилояти хатлон буда дар байни дигар донишгоҳҳои ҷумҳурӣ мақоми хусаро соҳиб аст. айни ҳол дар донишгоҳ 6340 нафар тариқи буҷавӣ, 10420 нафар шартномавӣ ва 586 донишҷӯ тибқи квотаи президентӣ таҳсил менамоянд. дар ин донишгоҳ ҳамчунин 111 донишҷӯи хориҷӣ аз ҷумла аз ҷумҳурии исломии афғонистон, ҷумҳурии ӯзбекистон ва туркманистон таҳсил менамоянд. донишгоҳи давлатии бохтар танҳо тӯли 5 соли охири фаъолияташ бештар аз 19 000 нафар мутахассис соҳаҳои мухталифро омода намудааст ки дар тамоми гӯшаву канори ҷумҳурӣ ва берун аз он дар арсаҳои гуногун кору фаъолият доранд. феълан донишгоҳ дорои пойгоҳи мустаҳкими моддию таълимии муосир, иқтидори пурқуввати илмию омӯзгорӣ ва тадқиқотию инноватсионӣ, парки технологӣ, маркази озмоишгоҳи муҷаҳҳаз бо таҷҳизоти замонавии таълимӣ мебошад. ин муассисаи олии таълимии касбӣ бо зиёда аз 40 муассисаи таҳсилоти олии мамолики хориҷӣ ҳамкорӣ дошта дар 5 соли охир беш аз 30 нафар донишҷӯёни донишгоҳ ғолиб ва ҷоизадори озмуну олимпиадаҳои ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ гардиданд. донишгоҳ дорои 8 бинои таълимӣ, 29 озмоишгоҳ, 2 кабинети лингафонӣ, 2 толори варзишӣ, ҳамчунин 2 майдонча ва 1 маҷмӯаи варзишӣ мебошад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар саҳни донишгоҳ ба зиёда аз 40 нафар донишҷӯи ятим тӯҳфаҳои наврӯзии сарвари давлат тақдим карданд. сипас президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон маҷмӯаи варзишии донишгоҳи давлатии бохтар ба номи носири хусравро бо 4000 ҷои нишаст ба истифода доданд. дар маҷмӯаи варзишӣ пайроҳаҳои давидан бо масофаҳои гуногун, паридан ба баландӣ, майдонҳои футболу волейбол, майдончаи хурди қадамзанӣ бо шумули майдони варзишии ҳозиразамон бо масоҳати 1 гектар мавҷуд мебошад. дар маҷмӯъ дар ин иншоот барои кулли намудҳои варзиш тамоми шароити зарурӣ муҳайё аст. дар ҳамин ҷо сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар назди устодону донишҷӯёни донишгоҳи давлатии бохтар ба номи носири хусрав суханронӣ карда онҳоро ба фаро расидани наврӯзи некпай таҳният гуфтанд ва иншооти дар ин рӯз мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтаро тӯҳфаи роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба муҳассилини ин муассисаи олии таълимӣ арзёбӣ карданд. намоиши барномаи фарҳангии аҳли ҳунар ба муносибати ҷашни аҷдодии наврӯз ки басо ҷолибу диданӣ буд анҷомбахши боздиди кори президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар донишгоҳи давлатии бохтар ба номи носири хусрав гардид. дар доираи сафари корӣ ба шаҳру ноҳияҳои вилояти хатлон асосгузори солҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо шароити кишту парвариши зирояти кишоварзӣ аз ҷумла картошкаи барвақтӣ дар кооперативи тиҷоратии беҳбудии ноҳияи кушониён шинос шуданд. ба сарвари давлат иттилоъ дода шуд ки кооперативи мазкур соли 2009 ҳамчун субъекти хоҷагидор таъсис дода шуда майдони умумии заминҳои киштии он беш аз 21 гектарро ташкил медиҳад. хоҷагидорон қариб ҳамаи намуди зирояти кишоварзиро кишту парвариш мекунанд ва саҳми онҳо дар таъмини бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти тару тоза назаррас аст. гуфта шуд ки дар ин гармхона картошкаи навъи шукрона ки ҳосилнокӣ баланд дорад моҳи декабри соли гузашта кишт гардидааст ва аввали моҳи апрел ҳосили он ҷамъоварӣ карда мешавад.
шавад. бояд гуфт ки соли сеюм аст ки дар ноҳияи кушониён кишту парвариши картошкаи барвақтӣ дар гармхона ба роҳ монда шудааст ва ин усул ба иқлими ноҳия мутобиқ мебошад. айни замон ҷамъоварии ҳосили картошкаи барвақтӣ аз гармхонаҳои ноҳия идома дорад ва то ба имрӯз аз ин ноҳия ба миқдори 160 тонна картошка ба бозор бароварда шудааст. дар гармхонаи дигари кооперативи тиҷоратии беҳбудӣ асосан лимӯ парвариш меёбад. шумораи дарахтони лимӯ дар ин гармхона 90 бехро ташкил медиҳад. соли гузашта хоҷагидорон 2,6 тонна лимӯ ҷамъоварӣ намуданд ва дар назар аст имсол ҳосили он то ба 3 тонна расад. барои самаранок истифода бурдани замин дар ин гармхонаҳо дар қатори дарахтони лимӯ, помидор ва дар ҷӯяки картошка бодиринг шинонида шудааст. дар кооперативи тиҷоратии беҳбудӣ 35 нафар бо ҷои кори доимӣ ва маоши хуб таъмин буда, дар вақти ҷамъоварии ҳосил зиёда 100 нафар сокинони маҳаллӣ ба корҳои мавсимӣ ҷалб мегарданд. кооперативи тиҷоратии беҳбудӣ ҳамчунин дорои корхонаи коркарди меваю сабзавот мебошад. иқтидори истеҳсолии ин корхона ба 200 тонна баробар аст. дар ин ҷо ҳамчунин намоишгоҳи дастовардҳои меҳнатии кишоварзон ташкил карда шуд ки пешвои миллат аз он дида намуданд. дар намоишгоҳ маҳсулоти тару тоза аз қабили картошка, пиёз, сабзӣ, помидору бодиринг, қулфинай, сирпиёз, мевагиҳо ва ғайра ки дар хоҷагиҳои кишоварзии ноҳияи кушониён истеҳсол карда шудааст ба мараз гузошта шуд. ноҳияи кушониён дар ҷумҳурӣ аз калонтарин ноҳияҳои аграрӣ маҳсуб ёфта, шуғли асосии сокинон кишт ва парвариши зироатҳои кишоварзӣ ва боғдорӣ мебошад. иқлими ноҳия барои кишту парвариши ҳама намуди зироати кишоварзӣ мусоид аст. хоҷагидорон ҳамасола бо истифодаи самараноку оқилонаи замин ба нишондодҳои назаррас ноил мегарданд. дар ноҳияи кушониён майдони умумии заминҳои корами обӣ киштшаванда барои ҳосили соли 2019 15632 гектарро ташкил медиҳад ва то имрӯз аз тарафи хоҷагидорон дар масоҳати 5700 гектар кишт гузаронида шудааст. зимни суҳбат бо хоҷагидорон президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои дар сатҳи хуб ба роҳ мондани фаъолият хоса кишти картошкаи барвақтӣ дар гармхона ба кори хоҷагидорон баҳои баланд доданд. дар доираи сафари кории худ ба вилояти Хатлон асосгузори Сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Бустон 2010 ноҳияи Вахш ба кишти пахта оғоз бахшиданд. ҷамъияти мазкур имсол аз масоҳати умумии заминҳои дар ихтиёр доштааш дар 26 гектари он пахта мекорад, зеро ба иттилои масъулин боду ҳаво ва заминҳои серҳосили ин минтақа барои парвариши ин навъи зироат мувофиқу муносиб буда ҳосили дилхоҳ ба бор меорад. ба пешвои миллат иттилоъ доданд ки аз ҳар гектар замин имконияти аз 35 то 40 центнер гирифтани ҳосил мавҷуд буда имсол дар заминҳои ҷамъият парвариши навъи пахтаи Хатлон 2014 ба роҳ монда шудааст. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Бустон 2010 35 гектар замини корамро дар ихтиёр дошта дар баробари пахта ҳамчунин ҳамасола ҷав, юнучқа, ғалладонагӣ, ангур ва қулфинай низ парвариш мекунанд. дар масоҳати 1 гектар замин парвариши ангур ба роҳ монда шудааст ва аҳли заҳмат ҳамасола аз 20 тонна ҳосил ба даст меоранд ва маҳсулоти кишоварзии хоҷагии мазкур аслан дар бозорҳои дохилӣ ба фурӯш бароварда мешаванд. ҳамзамон ҷамъият ҳамасола дар масоҳати 0,50 гектар замин қулфинай парвариш мекунанд ки талабот ба ин навъи маҳсулоти кишоварзӣ низ зиёд буда, аз ин ҳисоб ҳам аҳли заҳмат даромади хуб ба даст меоранд. ҳамин тариқ дар 3 гектар замини дигар ғалладона, 1,5 гектар юнучқа ва 3 гектар ҷав кишт карда мешавад. риояи ҳатмӣ қоидаҳои агротехникӣ парвариши зироатҳои гуногун ба онҳо имконият додааст ки ҳамасола ҳосили дилхоҳ ба даст биёранд. имсол кишоварзони хоҷагӣ бори нахуст дар масоҳати 0,50 гектар замин гармхона бунёд намуданд ки тибқи нақша бояд то моҳи майи аввал маҳсулоти барвақтии онро ба бозор бароваранд. дар ин гармхона парвариши помидор ва қаламфури булғорӣ ба роҳ монда шудааст. зимни суҳбат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъулин барои истифодаи самараноки замин, риёнидани ҳосили хуб ва риояи қоидаҳои агротехникӣ дастуру маслиҳатҳои муфид доданд. дар ҳамин ҷо пешвои миллат ҳамчунин аз намоишгоҳи аҳли заҳмати ноҳияи Вахши вилояти Хатлон дида намуда ба онҳо аз наздик суҳбат карданд. дар намоишгоҳ аслан маҳсулоти ноники самараи заминҳои серҳосили Тоҷикистон ва заҳмати марди
деҳқон аст ба марази дид гузошта шуда буд. катбонуҳои моҳири ноҳия навъҳои гуногуни нонро ки бо шаклу шева ва усули хоси мардуми ин минтақа омода мегарданд дар намоишгоҳ пешниҳод намуданд. тавре иттилоъ дода шуд, дар ҳудуди ноҳияи Вахш 96215 гектар замин мавҷуд буда ҳамасола истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ дар ин минтақа афзоиш дода мешавад. ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ дар ноҳия дар соли 2018 бештар аз 763,5 миллион сомониро ташкил додааст ки ин нишон дод нисбат ба як соли қаблӣ 9,2 миллион сомонӣ зиёд мебошад. намоишгоҳи имрӯза намунае аз рушди бахши ғалапарварӣ дар ноҳияи Вахш ва маҳорату малакаи бонувони ин ноҳия арзёбӣ карда шуд. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аснои шиносоӣ ба маҳорату малакаи нонпазони катбонуҳо баҳои баланд дода барои омӯзонидани ин нозукӣ ба ҷавонон ва равнақ додани ин ҳунар ба иштирокчиёни намоишгоҳ маслиҳатҳои муфид доданд. барномаи ахборро идома медиҳем. наврӯзи байналмилалӣ имрӯз дар дигар шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ низ бо шаҳомату хотирмон ва чорабиниҳои фарҳангиву варзишӣ таҷлил карда шуд. дар ин чорабиниҳо суннату анъанаҳои ин ҷашни миллӣ ба намоиш гузошта фарҳанги бою ғанӣ ва ҳунарҳои мардумӣ муаррифӣ карда шуданд. гузориши хабарнигоронимон. ҷашни наврӯзи байналмилалӣ дар варзишгоҳи шаҳри ваҳдат бо ширкати зиёда аз 20 000 сокинони касбу кори гуногун бо шукӯҳу ҷалол ва азамати нотакрор таҷлил карда шуд. намоишгоҳи дастовардҳои хоҷагии халқ, карнавали наврӯзӣ, ҳунарҳои мардумӣ ва дастурхони идонаи оростаи сокинон ба муносибати ин иди аҷдодӣ ба макони тантанаҳои идона шукӯҳи хоса зам намуд. дар тадбирҳои идонаи наврӯзии шаҳри ваҳдат суннату анъанаҳои ин ҷашни фархунда ба ҷо оварда шуд. зимни баромади роҳбарияти шаҳри ваҳдат таъкид гардид ки наврӯз яке аз олитарин идҳои башарият таърихи беш аз 6000 сола дошта, ҷашнгирии густурда ва эҳёи он маҳз дар замони соҳибистиқлолии мамлакат ба амал омадааст. соли нави миллии мардуми тоҷик воқеан зебост, як ҷашни бисёр барозанда, як ҷашни бисёр зебову эҳёи табиат аст. ва мо бо сарварии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мо тоҷикистониён тавонистем ки ба ҷаҳониён ба давлатҳои пешрафтаву мутамаддин муаррифӣ кунем. арзанда аст, шоиста буд ки ҷашни наврӯзи мову шумо ҷашни байналмилалӣ бошад, чунки тамоми заминаҳои таърихиву фарҳангӣ барои ҷаҳонӣ шудани ин ҷашн аз азал, яъне аз бунёд ниҳода шуда будааст. пас аз мақоми байналмилалӣ гирифтани ҷашни наврӯз шароити бештаре фароҳам омад ки ба воситаи таҷлили ҳамасолаи пуршукӯҳи он суннатҳои волои ба гӯшаи фаромӯшрафта аз нав эҳё гарданд. халқи шарифи тоҷикистон ва тамоми тоҷикон ҷашни наврӯзи аҷамро пешвоз мегиранд ки ин ҷашни наврӯз бо кӯшишу саю талоши роҳбари давлати мо, пешвои муаззами миллати мо ҷашни байналмилалии наврӯз ном гирифтааст. ҳамин аст ки имрӯз дар шаҳри ваҳдат аснои баргузории тантанаҳои дона ба истиқболи наврӯзи байналмилалӣ дар сатҳи баланд омодагӣ гирифта шуда он бо шукӯҳ таҷлил карда шуд. барномаи мукаммал ва рангини консертии ҳунармандони шӯъбаи фарҳанги шаҳри ваҳдат хотирмону дилнишин сурат гирифт. наврӯз иди баҳорон, оғози нашъунамои табиат, фасли ҷавониву ҷамоли ҷаҳон, хӯрамию нишод, рамзи эҳё гардидани табиати хуфта, меҳрварзӣ, дилдодану дилрабудан, ишқу муҳаббат, покию назофат, айёми ҷӯши шукуфа, гулбезию гулрезӣ, мазҳари ваҳдату ҳамдастӣ, ягонагӣ, якдилӣ, дӯстию рафоқату бародарӣ, шодию сарбаландӣ, суруру нишодангезӣ, барҳамзанандаи ғаму андӯҳ, бахшиданҳо ва оштишавиҳо, айёми мавсими киштукори баҳории деҳқон, мавсими пешрафти саноат ва маданият буда нисбат ба дигар ҷашнҳо эътибори бештаре дорад. наврӯз намунаи барҷастаи ҷашнҳои миллии мо аст ки аз замони зуҳури хеш то имрӯз ба ҳамгироӣ ва пойдории равобити миллату қавмҳо мусоидат карда гузаштагони тамаддунсозу фарҳангии мо аз замонҳои қадим ин ҷашни бузургро бо риояи расму анъанаҳои кӯҳан таҷлил намуда фаровасии онро хурду бузург бо хушнудӣ истиқбол мегиранд. ҷашни байналмилалии наврӯз ба оинҳои мондагори он баёнгари меҳру муҳаббат, тарғибгари некию накӯкорӣ ва бунёдкориву созандагӣ буда ҳамасола дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат дар сатҳи баланд таҷлил карда мешавад. имрӯз сокинони ноҳияи рӯдакӣ низ наврӯзи байналмилалиро бо намоиши дастовардҳои хоҷагии халқ
و نمونه هنرهای مردمی و خوراک‌های عنعنوی نوروزی اینچنین روی سنت و عنعنه‌های نکی این جشن باستانی تجلیل نمودند. جشن نوروز که با تشبث رهبریت عالی دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان جهانی گردید، سال از سال در تاجیکستان صاحب استقلال با روی عنعنه و سنت‌های نکش تجلیل می‌گردد. طور ذکر شد ملت تاجیک از آن افتخار می‌کند که تاجیکستان وطن نوروز است و در سرزمین ما تنتنه‌های نوروزی همچون آغاز کارهای بهاری و فیض و برکت سال پیش از همه به کشاورزان نیروی تازه می‌بخشند. نمایش دستاوردها و نمونه هنرهای مردمی و خوراک‌های عنعنوی خیلی جالب و دیدنی بود. مورد ذکر است که در ناحیه رودکی کشاورزان نامدار و با تجربه زیادند و ساکنان آن در استفاده ثمرناک آب و زمین، بلند برداشتن حاصلناکی زراعت‌ها و عموماً معدنیات زمینداری نمونه عبرت می‌باشند. آنها من بعد نیز به خاطر فراوانی دسترخوان مردم کشور، تقویت اقتدار صادراتی مملکت و حفظ امنیت آذوقه‌واری تاجیکستان صادقانه زحمت خواهند کشید. طبق عنعنه‌های نک اجدادی با فرارسی فصل بهار و ایام نوروز در سرزمین ما دوره کشت و کار و دیگر کارهای آبادانی، بنیاد باغ‌ها، پاکیزه کردن و به ترتیب آوردن منزل زیست، آراستن کوچه و خیابان‌ها و نمود ادامه بخشیدن به شهر و دهات آغاز می‌گردد. ادامه بخشیدن به این سنت‌های نک اجدادی امکانات بهترین بلند برداشتن سطح معرفتی جوانان، تبلیغ زحمت سازنده و طرز زندگی سالم، آداب و اخلاق حمیده، حس ملی و آسایش و پیشرفت و آبادی منبع کشوری عزیزمان میباشد. برنامه رنگین فرهنگی که بیانگر سنت‌های نک نوروزی بود، با اشتراکچیان این جشن ملی روح الهامی تازه بخشید. ساکنان مهنت‌قرین ناحیه در این روز گرد هم آمده با شکرگزاری از استقلال دولتی و فضای آرام و آسوده کشور رقص و بازی نمودند و جشن نوروز را در سطح خیلی بلند استقبال گرفتند. تجلیل نوروز بین المللی این تجلیل عید دانش و خیرات، معرفت و فضیلت، رعایت و احیای سنت و عنعنه و رسم و آیین‌های نیک ملت کهن بنیاد تاجیک میباشد. تمام ساکنان مملکت این جشن اجدادی را با روحیه فرحمندی، شادی و سرور و رعایت عنعنه‌های ملی استقبال می‌نمایند. در این راستا نقش جشن نوروز برای معرفی هنرهای مردمی و فرهنگ و تمدن بشری خیلی مهم دانسته می‌شود. نوروز عجم، نوروز تاجیکان تجلیل دانش و خیرات، معرفت و فضیلت، فروغ و احیای سنت و عنعنه، رسم و آیین‌های نیک و خجسته و شریف این ملت کهن بنیاد است. زیرا در آن عشق، امید و ارمان‌های نه تنها ما بلکه تمام بشریت تجسم یافته است. در برابر دیگر ساکنان مملکت از جمله ساکنان جماعت دهات چهارتپه ناحیه رودکی، معارفچیان و طالب علمان جماعت مذکور در صحن مکتب جشن نوروز را با شادی و سرور و افتخار از صلح و ثبات سرتاسری و رعایت سنت‌های اجدادی افتخار ملی تجلیل نموده به 15 نفر دستوریکان عائله‌های کمبزاد در دایره دستور سپارش‌های پیشوای ملت کمک رسانیدند. جشن نوروز به مردم شادی و سرور، خیر و برکت بخشیده ارزش‌های اخلاقی، انسان پروری، مهنت دوستی و متحد سازی را ترغیب می‌کند. این جشن ملی تاجیکان را در سراسر عالم تجلیل گرفته گرامی می‌دارند. تجلیل با شکوه نوروز عجم در سراسر مملکت بار دیگر شهادت از متحدی و سرسبزی ملت کهن بنیاد تاجیک و فضای آرام و آسایشته این سرزمین بیشتاسو درک می‌دهد. خورشید نجمی‌دین، نیقدم نورعلی، اخبار. جشن نوروز در برابر احیای طبیعت اینچنین رمز پاکی و صداقت و سرجمی و همبستگی ملت تاجیک محسوب می شود. جمع آمدن مردم دور بزم زیبای نوروزی نشون اتحاد با همایی، شادی و سرور، رسیدن به سال نو اجدادی و بیانگر فرهنگ و تمدن ملت کهن بنیاد تاجیک ارزیابی می گردد. این همه سرور و شادمانی با شرافت سیاست فرهنگ پرورانه پیشوای ملت به دست آمده. مردم با هویت بلند ملی و خویشتن‌شناسی و ارزگذاری به فرهنگ پرقنوات خویش گرد هم آمده در فضای صلح و ثبات و وحدت ملی نوروز را تجلیل می‌کنند. اهل زحمت جماعت شهرک نوآباد ناحیه رودکی با رعایت سنت و عنعنه‌های نیک نوروزی در فضای وحدت و همبستگی و شکرگزاری از کشور آرام و آسوده نوروز خجسته را تجلیل نمودند. آماده نمودن خوراک‌های ملی نوروزی و بهاری، دسترخوان دانه، دیگ سومنک و رقص و شادی گلدختران چکم‌پوش و اطلس‌پوش از افتخار و قدردانی مردم تاجیک نسبت به سنت‌ها و عنعنه‌های نوروزی درک می‌دهد. در جماعت شهرک نوآباد ناحیه رودکی 9600 نفر اهالی در فضای صلح و آرامی و همدیگر فهمی به سر می‌برند که امروز با چهره‌های خندان گرد بزم نوروزی آمده با حس بلند وطن دوستی، ارزش‌گذاری به ارزش‌های والای ملی و افتخار از آن دارند که نوروز جشن
قدیمه مردم تاجیک مقام بین المللی دارد. در بزم نوروزی جوانپسران با هم خوب آزمایی نموده رسالت جوانمردان تاجیک را که در مسابقه های سطح بین المللی شرف و پرچم تاجیکستان را بلند می‌بردارند با هویت والای ملی ادامه می‌دهند. مرد دهقان و ملکه نوروزی که رمز بهار و نوروز است با حسن بزمگاه حسن دیگر زم نموده گلدختران در فضای سرود و ترانه‌های نوروزی رقص و شادمانی نمودند. بزمگاه نوروزی با رعایت سنت و رکن‌های اجدادی افتخار ملی و قدرشناسی مردم تاجیک نسبت به گذشته پر افتخار خویش نمای ادانه داشت. ساکنان جماعت دهات گلستان ناحیه رودکی جشن نوروز را با تشکیل چرابینی تئاتری کننده شده نوروزی که بیانگر سنت و عنعنه‌های نیک این جشن اجدادی بود استقبال گرفتند. در نوروزگاه این دهات که محل خوشمنظره انتخاب شده بود هر یک دهه گوشه خود را تشکیل کرده که در آنها نمونه‌های هنرهای مردمی، خوراک‌های عنعنوی و دیگر رسم و عنعنه‌های نوروزی به نمایش گذاشته شده بودند. گلدختران لباس ملی با بر نموده با خوشحالی شعر و سرود می‌خواندند و رقص و بازی می‌کردند. مورد ذکر است که این جشن عمومی ملی برای خلق ما میراثی تاریخی به شمار می‌رود، زیرا آن از گذشتگان دور به یادگار مانده است. باعث افتخار است که در پاک و بی‌آلایش و بی‌گزند به نسل امروز رسانیدن این سنت بسیار گرامی تاریخی سهم فرزندان فرزانه ملت تاجیک بی‌نظیر میباشد. نوروز برای مردم ما نه تنها خوشنودی و شادمانی می‌آورد بلکه یک واسطه و ایام سازندگی و آبادکاری بوده و پیشرفت و آبادی هر یک خاندان، محل زیست، شهر و ناحیه و در مجموع به آبادی سرزمینمان مساعدت می‌نماید. نوروز که دارای صفت‌های انسان‌پرورانه نیکی و نکوکاری، بخشش و مهربانی و سازندگی و بنیادکاری می باشد و جشن بین المللی تبدیل یافته در بسیار کشورهای جهان تسجیل کرده می شود. برنامه تئاتری کننده شده ساکنان این دهات نیز خیلی جالب و دیدنی بود. آنها توانستند با برگزاری این چرابینی تئاتری کننده شده ورود بهار و نوروز، استقبال آن از جانب طفلکان و آغاز کشت و کار را به طور معجز پیشنهاد ساکنان نمایند. باعث شادمانی و افتخار زیاد است که جشن نوروز در کشور عزیز ما سال تا سال در فضای خرم و آبادتر برگزار می گردد. آبادانی و سازندگی که تجسم آرزو و اراده نیک حکومت و ملت سربلند و بنیادکار تاجیک در راه اعمار آینده آسوده و آباد خود می باشد در این دوره خیلی هم وسعت یافته است. برنامه رنگین فرهنگی انجام بخش این چرابینی با شکوه بود. باید گفت که هر جشن و مراسم حکمت و برکتی دارد، خصوصا نوروز که مجموعه از اندوخته‌های حکیمان خلق و ملت‌های کهن بنیاد می باشد. جشنی است که زندگی و روشنایی، نیکی و نکوکاری، صلح و سازندگی را می ستاید و مقام انسان را عزیز و گرامی می دارد. امروز ساکنان ناحیه فیض‌آباد جشن بین المللی نوروز ملی را با رعایت سنت‌های مردمی، گستردن دسترخوان ادانه عبارت از 7 آماده کردن طعام‌های ملی و تشکیل مسابقه‌های ورزشی گوشتنگری و بندکشی نوروز بین المللی را تجلیل نمودند. گفته شد در روزهای تجلیل نوروز عالم‌افروز و برنمودن لباس‌های ملی تاجیکی طی سال‌های اخیر از جانب جوان دختران به حکم عنعنه در آمده و بخصوص در فصل بهار این عمل از جانب آنها بیشتر به نظر می رسد. نوروز یک از سنت‌های پر افتخار و بزرگداشت مردم ماست که پایه و بنیادش به قرن عصرها می رسد. محض همین عامل را به نظر گرفته مجمع عمومی سازمان ملل متحد آن را همچون جشن بین المللی اعتراف نمود و امروزها نوروز در جهان تجلیل می گردد. نوروز ایام توازن بین طبیعت و انسان بوده، برابری دیگرگونی کلی در طبیعت روح انسان را نیز به مراتب تغییر می‌دهد و او را به روز نیک و روزگار آباد امیدوار می‌سازد. نوروز با همه حسن طبیعی و زمینی‌اش نمونه فرهنگ و تمدن عالی به حساب رفته از دوره‌های دیرین برای محبت و صمیمیت و همدیگر فهمی و وحدت بین انسان‌ها زمینه بهترین معنوی فراهم آورده است. ساکنان ناحیه فیض‌آباد جشن بین المللی نوروز را با روی تمام عرف و عادت و سنت‌های اجدادی استقبال گرفتند. مردم ناحیه با این همه میراث پرارزش اجدادان افتخارمندانه در این جشن فرخنده اشتراک داشتند. در بزمگاه نوروزی همه جماعت‌های دهات ناحیه فیض‌آباد اشتراک نمودند و دستاوردهای خود را به معرض گذاشتند. نوروز با قدم مبارکش به آغاز کشت و کار بهاری، آبادانی و سازندگی، نهالشینانی و کبودگذارکنی و زیباتر گرداندن منزل و مکان زیست اساس گذاشت. با باوری گفتن ممکن است که تمام مردم ناحیه عید نوروز را با دل و دست گشاد، طبع بالیده و آرمان‌های سازنده استقبال گرفته آن را همچون جشن بزرگ ملی و بین المللی قدر می‌نمایند. برنامه رنگین کنسرتی که از جانب اهل هنر در ناحیه فیض‌آباد تشکیل گردیده بود پورا به فصل بهار نازنین و نوروز عجم بود و سرود و ترانه‌های اجرا گردیده تجسمگری تنجی و آرامی و رشد و ترقیات مملکت و آسایشتگی ساکنان بود که پسند اشتراکچیان برنامه نوروزی گردید. باباکان امیرزاده، نورعلی نیک‌قدم، اخبار.
ҳамин садои дафу доира ва сурнаю карнай инак ҳазорсолаҳост ки мардуми ҳисори бостониро дар оғози наврӯзи хуҷастапай ба пояи қалъаи ҳисор мехонад то ҳамагон дар якҷоягӣ ин ҷашни одамияту таҳаммулгароиро таҷлил намоянд. имсол низ бо шунидани ин садо ҳазорҳо нафар сокинони шаҳри ҳисор бахусус ҷамоати деҳоти ҳисор ба қалъаи таърихӣ омаданд ва наврӯзро дар сатҳи шоиста истиқбол намуданд. бо таваҷҷӯҳ ба ин ки қалъаи ҳисор як намунаи беҳтарини таъриху тамаддуни бостони миллати тоҷик аз ҷумла наврӯз аст, ҳамасола сокинони ин ҷамоат базми наврӯзияшонро дар ҳамин ҷо мегузаронанд. дар васфи наврӯз гуфта шуд ки он қабл аз он ки як одат ё анъанаи фарҳангию фароғатӣ бошад, пеш аз ҳама ҷашни инсонсоз аст. сокинони ҷамоати деҳоти ҳисор чун ҳазорсолаҳои қаблӣ наврӯзи 2019-ро низ бо ҳамон расму оин ва одатҳои қадимӣ таҷлил намуданд. дар ҷамоати деҳоти деҳқонободи шаҳри ҳисор наврӯзи байналмилалӣ дар сатҳи баланд ҷашн гирифта шуд. дар тантанаҳои ин ҷашни бостонӣ хурду бузург якдигарро ба ин рӯзи саид, рӯзи наву соли нав табрик гуфта бо хушҳолӣ вориди ҷашнгоҳи наврӯзӣ шуданд. наврӯзи дилафрӯз бо накҳату нафосати баҳорӣ ба қалби мардум умеду орзуи некро бо худ меорад. наврӯзи миллии тоҷиконро барои арҷ гузоштан ба урфу одат ва анъанаҳои хос имрӯз дар қатори мардуми тоҷик ҳамзамон дар дигар давлатҳо истиқбол мегиранд ва аз рӯи расму оин барои таҷлили бошукӯҳи он суманак ва дигар таомҳои миллии баҳориро омода месозанд ва ҳамин аст ки мардум бо ин восита ҷамъ меоянд ва дар ин рӯз якдигарро табрик мегӯянд ва хурсандию шодӣ менамоянд. наврӯз ҳамчун ҷашни эҳёгар, пайвандгари дӯстии халқҳо, нерӯбахши сулҳу оштӣ ва поксозандаи кинаву адоват шинохта шудааст. дар ин рӯз аз ҷониби гулдухтарон ва аҳли ҷомеа таомҳои хоси ин ҷашни бостонӣ аз ҷумла ҳафтсину ҳафтчин ва намудҳои зиёди хӯришҳову хӯрокҳои баҳорӣ пешниҳод гардид. намоиши хӯрокҳои миллӣ ва расму анъанаҳои гузаштаи халқи тоҷик дар сатҳи баланд ташкил карда шуда, ҳамагон дар рӯзи наврӯз онро бо завқи баланд тамошо карда таассуроти маънавӣ бардоштанд. ҷашни наврӯз яке аз қадимтарин ва муқаддастарин оинҳои ниёгони тоҷикон буда, аз омадани фасли зебои баҳор ва оғози соли нави аҷдодӣ мужда мерасонад. баргузор намудани мусобиқаи гӯштини миллӣ, бандкашӣ ва дастхобонӣ яке аз суннатҳои хоси наврӯзи байналмилалӣ ба ҳисоб меравад. дар идомаи тантанаи наврӯзӣ байни ҷавонон мусобиқаи бандкашӣ ва дастхобонӣ доир карда шуд. ҷавонон барои ба даст овардани ғолибият байни ҳам рақобат карданд. ғолибони мусобиқа дар фарҷом бо тӯҳфаҳо қадрдонӣ гардиданд. наврӯз бо вуҷуди ҳодисаву монеаҳои сиёсиву иҷтимоӣ бо мазмуну муҳтавои зиндагисозии худ ҳамчун оини покию зебопарастӣ ва ҷашни хоси табиат побарҷо мондааст. имрӯзҳо дар шаҳру ноҳияҳо ва ташкилоту идораҳои мамлакат чорабиниҳои фарҳангӣ ба истиқболи ин ҷашни аҷдодӣ доир мегарданд. гузориши хабарнигороним. ҳайати кормандони ширкати саҳомии холдингии кушодаи барқи тоҷик низ ҷашни наврӯзи аҷамро дар сатҳи баланд таҷлил намуданд. чорабинии идона ба ин муносибат дар маркази барқу гармидиҳии душанбе 2 сурат гирифт. дар ин рӯз бори ояи суннатҳои ин оини аҷдодӣ ҳунарҳои мардумӣ ба намоиш гузошта шуд. ҳамагон тавонистанд бо ҳунари дастии бонувони ин ширкат шинос ва ҷаҳонӣ маънавии худро ғанӣ созанд. аз наврӯз то наврӯз дар самти беҳтар намудани хизматрасониҳо ба муштариён, зиёд намудани иқтидори энергетикии мамлакат, ворид ва навсозии технологияи ҳозиразамон дар соҳа натиҷаҳои баланд ба даст омаданд. пешрафти минбаъдаи соҳаи энергетикаи тоҷикистон дар асоси дастгирӣ ва таваҷҷӯҳи хусаи роҳбарияти давлату ҳукумати мамлакат таъмин мегардад. ҳамзамон дар ин рӯз аз ҷониби кормандони ширкати саҳомии холдингии кушодаи барқи тоҷик таомҳои миллӣ омода ва хони наврӯзӣ ороста шуд. ба бештар аз 30 нафар тифлакони хуштолаи кормандони ширкат тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим гардид. тоҷикистони азизи мо ид дорад ва ин иди бузург наврӯзи хуҷастапай мебошад ки мо мардумон ин рӯзи хуҷастапайро бо тамоми шукӯҳу шаҳомати хоса ҷашн гирифта истодаем. кормандони ширкат талош намуданд бо риоя ва пешниҳоди расму оинҳо эҳё ва равнақдиҳандаи анъанаҳои аҷдодӣ бошанд. ҳамзамон дар чорабинии ҳайати кормандони ширкати саҳомии холдингии кушодаи барқи тоҷик барномаи мукаммали фарҳангӣ манзури ҳозирин гардонида шуд. дар кумитаи давлатии идораи замин ва геодезии ҷумҳурии тоҷикистон бахшида ба ҷашни наврӯзи байналмилалӣ чорабинии идона баргузор гардид. дар чорабинии мазкур роҳбарият, кормандони кумита ва зерсохторҳои он дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат иштирок намуданд. зимни табрикот зикр шуд ки тоҷикистон дар давоми солҳои истиқлолияти давлатӣ бо оромишу осудагӣ ва пешрафту сӯзандагиҳояш ба як сарзамини бииштосо табдил ёфта, мардуми заҳматкашу меҳнаткаринаш барои боз ҳам ободу зебо гаштани ин диёри ҳамешасабз якдилона талош меварзанд.
در طول این سالها کشور ما تحت راهنمایی اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان جشن و عیدهای ملی از نو احیا گردیدند. جشن نوروز نیز یکی از چنین جشن‌های ملی است که در سالهای صاحب استقلالی شکوه و جلال تازه به خود کسب نمود. با در نظر داشت اهمیت انسانگرایانه و عمومی بشری نوروز چند سال پیش این جشن باستانی با تشبث تاجیکستان و دستگیری ده‌ها کشور عالم از جمله ممالک حوزه تمدنی نوروز با قطعنامه مجمع عمومی سازمان ملل متحد مقام بین‌المللی گرفت که این پدیده البته مایه افتخار مردم فرهنگی تاجیک به حساب رفته. هر سال در روز جشنگیری این آیین قدیمی خصوصیت‌های خاص ملی آن را که از نیاگان بزرگمان میراث مانده‌اند به جهانیان معرفی می‌نمایند. برنامه رنگین فرهنگی انجام بخش این جشن ملی در کمیته بود که خیلی خوب و خاطرمند جریان گرفت. نوروز که امروزها در تاجیکستان با شکوه و شهامت و با تنتنه تجلیل می‌گردد سرچشمه گرانبهای معنوی واسطه مهمی سرجم نمودن تمام ساکنان کشور هدایتگر اهل جامعه به سوی زندگی آرام آسوده و پرفیض و برکت میباشد. کارمندان کارخانه واحد دولتی رای آهن تاجیکستان نیز امروز جشن نوروز بین‌المللی را با برگزاری چوبینی تنتنوی و نمایش سنت و عنعنه‌های این عید اجدادی استقبال گرفتند. نوروز جهان افروز با مردم کهن بنیاد صاحب فرهنگ ما در اجرای نقشه‌های سازندگی و آبادکاری روح و توان تازه میبخشد. باید گفت که نوروز در تاجیکستان با شرافت استقلالیت دولتی احیا گردید، شکوه و شهامت تازه پیدا کرد و به یکی از جشن‌های بزرگ و مقدس ملی مردم تبدیل یافت. قابل ذکر مخصوص است که جشن نوروز تاریخ بسیار دیرینه داشته آیین بیداری و خوشحالی برای انسانیت میباشد. محض با همین سبب ارزش‌های آن را که به نفع جامعه میباشند خود جامعه یعنی خلق پاس می‌دارد. در ایام نوروزی حیات به مرگ، صدا بر سکونت و گرمی بر سردی غلبه می‌کند که این همه باعث دلگرمی انسان پیش از همه مرد دهقان به زندگی می‌گردد. یکی از سنت‌های نوروز این برگزاری چوبینی‌های ورزشی می‌باشند. در این روز بین کارمندان رای آهن تاجیکستان مسابقه‌های گوناگون ورزشی نیز گذرانیده شد. جوانان در این مسابقه‌ها اشتراک نموده قوای خود را در نمودهای گوناگون ورزش سنجیدند. فرهنگ آریایی در تمثال نوروز و جهانیان جشن را بخشیده است که بر پایه مهر و صداقت، خرد و ذکاوت و عدل و عدالت بنیاد گردیده، عقل و منطق را بر جهل و ظلمت پیروز گردانیده است. نوروز حالا نیز می‌تواند همچون آیین مهر و فرهنگ در سمت همگرایی مردم عالم نقش مؤثر بازیده انسانیت را به سوی خوشبختی و سعادت واقعی راهنمون سازد. برنامه رنگین فرهنگی و رقص و خرسندی به انتهای اشتراکچیان این چوبینی تنتنوی شکوه نوروز را باز هم زیادتر نمود. наврӯз яке аз кӯҳантарин ва бошукӯҳтарин ҷашнҳои миллии мардуми тоҷик маҳсуб шуда бо суннат ва оинҳои некаш то замони мо расида ба як ҷашни умумибашарӣ табдил ёфтааст. дар хадамоти иҷрои назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бахшида ба ҷашни байналмилалии наврӯз чорабинӣ идона доир гардид. иштирокчиён оид ба таърихи наврӯз ва таҷлили он ҳамчун ҷашни муттаҳидӣ ва иди миллӣ маъруза намуда таъкид доштанд ки фарҳанги пурғановат ва сулҳпарварии тоҷикон буд ки имрӯз дар дунё наврӯзро ҳамчун иди байналмилалӣ таҷлил мекунанд. ҳамчунин гуфта шуд ки наврӯз бо мазмуну мундариҷаи баланд, ҷазобияти ба худхос ва бо моҳияти башардӯстонаш халқу миллатҳои оламро шефтаи худ намуда бо ҳам муттаҳид месозад. занону бонувон дар хадамоти иҷрои назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо бабар кардани либоси миллӣ ва шодию хурсандӣ дар чорабини идона бахшида ба соли нави миллӣ ширкат намуданд. наврӯз маънои рӯзи навро дошта. ин ҷашни миллии мо тоҷикон бо ҳамин шакл дар арсаи олам маъруфу машҳур мебошад. бо фарорасидани баҳор ва айёми шукуфоӣ ва эҳёи табиат ки наврӯз ба он рост меояд, мардум якдигарро бо шодию нишод таҳният мегӯянд. наврӯз тарғибгари арзишҳои неки мардумони ҳавзаи наврӯз буда инсонҳоро ба сулҳу ҳамбастагӣ, таҳаммулгароӣ ва ҳамзистӣ раҳнамун месозад. кормандони институти хокшиносии академияи илмҳои кишоварзии тоҷикистон низ наврӯзи оламафрӯзро бо рӯҳияи болида ва арз гузоштан ба расму оинҳои ниёгон таҷлил намуданд. барои дар сатҳи баланд ҷашн гирифтани наврӯзи оламафрӯз занону бонувони ҳунарманд хӯрокҳои миллии омоданамудаи худро ба намоиш гузоштанд ки он таҷассумгари суннатҳои деринаи ин иди аҷдодӣ буд. хони идона ки бо хӯрокҳои миллӣ суманак, қурутоб, шакароб ва номгӯи зиёди шириниҳо оро ёфта буд, диққати иштирокчиёни базми наврӯзиро бештар ҷалб сохт. сиёсати хиратмандонаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон буд ки имрӯз ҷашни наврӯз байналмилалӣ гардид ва ин идро дар кишварҳои хориҷ низ бо шаҳомати хоса ҷашн мегиранд.
дар институти хокшиносӣ бо иштироки олимони соҳаи кишоварзӣ бахшида ба ҷашни наврӯзи байналмилалӣ дар мавзӯи наврӯз соли нави мардумони ориёӣ ҷамъомади илмӣ баргузор шуд. таъкид карда шуд ки бо фаро расидани наврӯз деҳқон ба кишту кори баҳорӣ омодагӣ мебинад. наврӯз оғози баҳор ва баробаршавии шабу рӯз буда ҷашнест ки ҳамагонро ба ободкорию тозакорӣ ҳидоят менамояд. дар замони истиқлолияти давлатӣ ҳукумати мамлакат эҳёи расму оинҳои қадимиро дар меҳвари сиёсати худ қарор дода барои дар сатҳи байналмилалӣ муаррифӣ намудани фарҳангу тамаддуни миллати тоҷик тадбирҳои муассирро роҳандозӣ намуд. акнун бо омадани ҷашни наврӯз кишту кори баҳорӣ ва шудгори замин оғоз мегардад. олимони институти хокшиносӣ ҷиҳати пайванди илм дар истеҳсолот бо кишоварзон ҳамкории судмандро ба роҳ хоҳанд монд. тантанаҳои наврӯзии имрӯз дар донишкадаи ҷумҳуриявии такмили ихтисос ва бозомӯзии кормандони соҳаи маориф бо ҳашамати хоса ва фазои идона гузаронида шуд. кормандони донишкада оростани дастархони наврӯзӣ, ҳафтсину ҳафтчин, омода намудани суманак, байдбарак ва дигар расму анъанаҳои наврӯзиро бо майли зиёд ва маҳорати баланд ба анҷом расонида, фарорасии баҳори нозанин ва наврӯзи хуҷастаро бо хушнудӣ таҷлил намуданд. зимни чорабинии идона таъкид гардид ки наврӯз ҳамчун рӯзи нахустини фарвардин ҳазорсолаҳо пеш бо оину суннатҳои неку писандидааш ҳифз гардидааст ва имрӯз низ ҷашни муқаддас ҳамчун муждаи аввалини баҳор, эҳёи табиат, бедоршавии замин ва оғози киштукор дар тамоми ҷаҳон бо ҳашамати хоса ҷашн гирифта мешавад. ин ҷашни умумимиллӣ дар баробари он ки оғози эҳёшавии табиат ва эътидоли баҳорист, инчунин масъалаҳои маърифатию фалсафӣ, арзишҳои волои инсонӣ ва адолату накӯиро дар бар мегирад. наврӯз ба кулли инсону мавҷудот рӯҳу равони тоза мебахшад. ин ҷашни муқаддаси миллӣ пеш аз ҳама ба кишоварзон нерӯи тоза ато мекунад ва бо нақши созандаи худ инсонҳоро ба амалҳои нек, киштукори замин, пошидани донаи умед, шинондани ниҳолу гулу бутаҳои зебо ва дасти кӯмак расонидан ба ятимону ниёзмандон ҳидоят менамояд. наврӯз яке аз ҷашнҳои бостонии миллии мо мебошад ки мо кормандони соҳаи маориф бояд ҳамеша кӯшиш ба харҷ кунем ки ин суннатҳои миллии мо пойдор бошад. наврӯзи дилафрӯз дар донишкадаи ҷумҳуриявии такмили ихтисос ва бозомӯзии кормандони соҳаи маориф дар фазои хушҳолию хушнудӣ сурат гирифта ба тантанаи шодию нишод, фараҳу шодмонӣ ва ҷашни хуррамию ҳамбастагӣ табдил ёфт. дар филиали донишгоҳи миллии тадқиқотии технологии МИСИС дар шаҳри душанбе наврӯзи аҷиам бо барномаи рангини фарҳангӣ ва намоиши анъанаҳои неки ин ҷашни бостонӣ таҷлил гардид. гуфта шуд ки наврӯз ҷашни эҳтиром аз ҷойгоҳи табиат ва бузургдошти сайёраи замин аст ки баъди карахтии сармои зимистон ба мисли инсон аз хоб бедор мешавад ва ба риёзату тафаккур шурӯъ мекунад. наврӯзро метавон ба мисол набзи тапандаи сайёраи замин шинохт ки дар гирди офтоб як даври пурраи соли астрономиро паси сар мекунад ва дар моҳи фарвардин ба ҷойгоҳи аслии худ ки мӯъҷизакориро аз он оғоз карда буд бармегардад. агар ба рамзи наврӯз аз дидгоҳи маънӣ назар андозем, мебинем ки рамзи аслии он навсозӣ ва навпардозӣ аст. дар бораи тарихи наврӯз сухан ронда чунин андешаеро бояд пазируфт ки он аз қадимтарин ва зеботарин ҷашнҳои ҷаҳон аст. наврӯз бар пояи тасаввуроти амиқи фалсафӣ ва ҷаҳоншинохтие устувор гаштааст ки ҳар кадом намоди давом ва бақои инсони рӯи замин аз ҷумла қавми тоҷик ва дигар авқоми ориёи табор маҳсуб мешавад. ҷашни наврӯз мардумро даъват мекунад ки дар бораи зиндагии минбаъдаи худ ба таври инфиродӣ тафаккур кунад, на ки онро ба таври сунъӣ такрор бикунад. омӯзгорону донишҷӯёни ин муассисаи олии таълимӣ бо шеъру тарона ва суханони нек нисбат ба якдигар наврӯзро ҷашн гирифтаанд. донишҷӯёну омӯзгорони муассисаи давлатии таълимии касбии техникии автомобилии шаҳри душанбе наврӯзи байналмилалиро бо риояи суннату анъанаҳои хос дар сатҳи баланди ташкилӣ таҷлил намуданд. дар ин рӯз аз ҷониби масъулин урфу анъанаҳои ин ҷашни бостонӣ муаррифӣ гардид. ҷашни миллию қадимаи миллати тоҷик наврӯз анъанаҳои неки инсондӯстиву бунёдкоронаро дар худ дорост. агар анъанаи хос ва маъмули наврӯзи байналмилалӣ ин омода намудани суманак, оро додани дастархон бо ҳафтсину ҳафтчин, сарҷамъии мардум ва шодию хурсандӣ бошад, вале анъанаи дигари он иқдоми марбут ба назофату тозагӣ аст. донишҷӯёни муассисаи давлатии таълимии касбии техникии автомобилии шаҳри душанбе барои хубу хотирмон таҷлил гардидани наврӯз шеъру таронаҳо, саҳначаҳои ҷолибу диданӣ мусобиқаҳои гуногунро ба тамошобинон пешкаш намуданд. дар ин рӯз аз рӯи намуди варзиши вазнбардорӣ ва бандкашӣ ки анъанаҳои хоси ин ҷашн маҳсуб меёбад, байни донишҷӯён мусобиқа доир карда шуд. дар фарҷом барномаи рангини фарҳангӣ бо иштироки ҳунармандон доир гардид ва иштирокдорон рӯзи наву соли нави миллиро хубу хотирмон сипарӣ намуданд.
наврӯз оғози соли нав рамзи покию хуррамист ва ба аҳли башар рӯзи нав шодию нишод ва фатҳу нусратҳои бузургро меорад. бо омадани наврӯзи аҷам ба хонадони ҳар яки мо пайку муждаи иқбол ва бахту саодати тоза меояд. устодону хонандагони муассисаи давлатии литсей барои хонандагони болаёқа дар шаҳри душанбе ҷашни наврӯзи байналмилалиро бо шукӯҳу шаҳомат таҷлил намуданд. яке аз рукнҳои муҳими наврӯзи бостонӣ омода намудани дастурхони идона ба ҳисоб меравад. муҳассилин барои хотирмон ҷашн гирифтани наврӯзи оламафрӯз дастурхони идона ороста хӯрокҳои миллии ба ҷашни наврӯз хосро ки аз ҳафтсину ҳафтшин ва дигар шириниҳо иборат буд пешниҳоди иштирокдорон гардонданд. намоиши маҳсули эҷоди хонандагон дастоварду муваффақияти онҳо базмгоҳи наврӯзиро зебу зинат мебахшид. зимни табрикот таъкид шуд ки наврӯз чун ҷашни бузург бо шарофати соҳибистиқлолии кишвар на танҳо мақоми расмиро соҳиб гашт балки бо талошҳои ҳукумати мамлакат мақоми байналмилалиро касб намуд. имрӯз дар литсей барои хонандагони болаёқа дар шаҳри душанбе омадани баҳор ва ҷашни наврӯзи ҷамшедиро ба як шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил карда истоданд. боиси ифтихор ва сарфарозии мардуми мост ки наврӯз ҳамчун иди баҳор эҳёи табиат ва фарорасии соли нав ба таърихи бисёр халқу миллатҳои ҷаҳон ворид гашта ҳаёти онҳоро рангу таровати тоза бахшидааст. имрӯз дар ҷаҳон наврӯзро чун соли нав оғози фасли баҳор ҷашн мегиранд ки ин боиси ифтихор ва сарфарозии миллати тоҷик аст. аз тарафи хонандагон барномаи фарҳангӣ ки бахшҳои гуногунро фарогир буд ташкил карда шуда онҳо дар васфи баҳору наврӯз шеъру тарона хонданд. нуриддини қурбон, раҷабалӣ маҳмадалӣ, неққадами нуралӣ барои барномаи ахбор. бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи иттилоотии ахбор ба анҷом мерасад. бо расидани дигар иттилоъ ҳамкоронамон шуморо дар нашрҳои баъдӣ ошно месозанд. хайру хушнам мекунем.